Салому алайкум, бинандагони Хабар Тиҷи. Ман имрӯз дар шумо як хабари хуш дорам, ки дирӯз рафтем мо ба ҷойи посолствои Тоҷикистон ва дар он ҷо ман ба чишмои худам дидам, ки он ҷо бисёр одам буданд ва бачаҳои худамон бисёр буданд, ки баъзашон 80% ҳамон бачаҳо ҳама самолёт чӣ карда истанд, куфта истанд, билет куфта истанд ва мо дарёфт кардем билетро да 29-ум. Яъне 29-ум ба билет ҳаст. Билет ҳаст, шумо метавонед гиред. Аз тамоми ҷо фарқ надорад шумо кадом шаҳр бошед набошед. Ва 72 соат пеш аз ин шумо бояд чиро гиред, справкаи больницаи аз COVID-19 гиред дошта бошед. Баъд вақти посольство меред, ҳамон ҷо аввал даромада паспортатонро серикопия мекунед. Баъд аз серикопия баъд медароед пеши посольство. Дар ҳамон таги ҳамон серикопия менависӣ, ки ман фалончӣ ҳамин хел маро ба ватан фиристед. Инҷо ман ё ҷои кор надорам, ё ки срочно ман бояд равам Тоҷикистон. Ҳамин хел ягон чиз зарур менависед дар таги ҳамон. Тамом. Ҳамин ки баъд месупоред. Вақте ки супоридед, баъд ба шумо онҳо занг мезананд. Мегӯянд мо занг мезанем, баъд шумо занга нигоҳ кунед, тамом. Меред аэропорт мегиред, баъд худо хоҳад мепаред меред. Ҳатман нависед.